дуруди бепоён ҳамдиёрони азиз, дуруд ба онҳое ки бо канали мо ҳастанд. Шумо дар канали Шаълои Наҷмиддин ҳастед ва ман ба шумо имрӯз ба саволи Басир 91 ки чӣ тавр монтаж кардан дар кор аст роликро ҷавоб мегӯям. Яъне ки видео редактори аз ҳама осонтаринро ба шумо нишон медиҳам ки бепул аст. мо чӣ кор мекунем? мо аввал Play Market медароем. ҳозир нишон медиҳам. ин барои он нафароне ки нав ба пайраҳаи блогерӣ қадам монданд. Play Market медароям. дар ин ҷо менависам дар поиск редактор видео для ютуба. Нигоҳ кунед. менависам видео редактор для ютуба, мебарояд. ана мин қадар бисёр мебарояд, вале мо яктаашро мегирем. ана ҳамин редактор видео для ютуба. нигоҳ кунед. ана мин сирхака. ана ҳамина мегирем. бинед Басири 91 бештар шумо тамошо кунед. акнун мо инҷо меравем. нигоҳ кунед. ин дар телефони мо аллакай скачат шуд ва мо чӣ кор мекунем? шумо нигоҳ кунед. масалан ин видеоредактори ҳамун сирх аст. ана мекушоед якум, баъд чанд чӣ мебурад, разрешидро зер мекунед. акнун видео мекунед. видеоро анахе мекунед. нигоҳ кунед. ин видеои шумо ҳаста. мисол шумо мехоҳед овози инро кур кунед, агар овоз аз берун бошад. ана инро дидед, овозро мегиред, абрезад. ана инҷо метавонед ки инро кӯтоҳу кам кунед, инаш. акнун нигоҳ кунед бо чӣ дорад. копировать, яъне ки ҳамира метавонед дтага кунед. нигоҳ кунед. ман копировать мекунам. дта шуд. шумо метавонед вирежат майдаш кунед. баъд ана ки ҷое ки шумо Басири видеои худи чоркунҷа буд, як тараф каҷала буд. ту чӣ кор мекунӣ? нигоҳ кун. ихел, яъне ки ту ай ҳамиҷа вращение нависондагӣ ту видеота бигӣ ростакӣ кӣ, яъне ки ба ютуб мутобиқ кӣ. ин инҷа корзина ҳай, яъне ки ту агар маъқул набошад иҷара меҷиқи корзина мера. акнун нигоҳ мекунем. мусиқиро чӣ хел добавить мекунем? инҷа абрезат омадагия барои кӯтоҳу зиёд кардани видеои худат. музика омадагия. мо музика аллакай мая музика дорем ёки дар библиотека. мисол нигоҳ кунед. мо музика мондем. дидӣ блогерои нав мондем музикара. мо ак чӣ кор мекунем? эффектора бинед. ина инҷа пури эффектай кадомеша ки хоҳед шумо мисол мемонед. эффектора. ана ак чӣ кор мекунем? текст менависем. масалан текст менависем. салом. мисол салом. ана инҷа ранга диде, рангаш мекунем. вақте ранг каде границара ихе мекунед, тена меҷиқе штоб рӯшантар шава. ана ки ба дастон ихе мекунед штоб калон това. ҳозир нишонтон метам. ина диде салом. мусиқӣ мондем. тамом. аки чӣ кор мекунед? ягон смайликтон мефора мемонед, ягон чи мисол. ина нигоҳ кунед. метавонед ки ира шумо паст зиёд вай кунед. мисол мисол ана ак бо чӣ кор кардан дар кораи запис. ана инҷа запис микрофона. инҷа овоз менависен. хемеҷиқе овозтона менависен. ак бо чӣ дора? ҳозир ман шумода мегум. ана мехе чизои беҳтарин дора. и барои осонай барои он нафаре ки нав блог шуде. осонак ва бепул. мана ҳамара каде шуде. мисол тамом. инҷа сохранита диде зер мекуне. инҷа вақте сохранита зер мекуне шумода мебуре високое качество 1080, 720, 640, 480. ман фақат 640 мекунам. сохранита зер мекуне. тамом. нигоҳ куне. сохранита зер кардем. нигоҳ куне. ҳозир видеотон шумо сохранид карде ки дар ютуб монед. тамом. нигоҳ мекунем. ана сохранид ака сохранита мекушоем. диде ана видеои шумо тайёр шуд. умедворам ки блогерои нав аз ин бисёр чиза ёд гирифтанд. ин беҳтарин видеоредактор мебошад. бо мо бошед.